автобусҳои Азиян Экспресс рақамҳои давлатӣ 67601 рӯзи 6 октябр сафар дора ба Тоҷикистон, автовокзали Котельники ба хатсайри Хуҷанд, Душанбе. Салом алейкум. Ака номи шумо? Рустам. Рустам. Ака Рустам, ба забони тоҷикӣ гап мезанӣ, бениҳоят хушҳолем ки яъне ай Тоҷикистоне шумо. Бале. Ай Тоҷикистоне. Ака чанд рӯз ай Тоҷикистон ба иҷара омаден? Мо чанд сафаре кардем, худоро шукр, 3 рӯз омадагем. 3 рӯзда, яъне шумо омаден дар автовокзали Котельники расиден. Як сафар монест, чанд сафар кардем, 3 рӯзи фақат. 3 рӯзи фақат. Зиёд накашида. яъне шумо анҷа бисёр бачаҳо савол метиҳанд ки ай и тараф рафтан шумо вақтое ки мерафтен ай Москва ба Душанбе дар раҳ ба ягон монеа дучор мешиден? Ака масалан монеае ки мисол ҳама ягон ҳуҷҷатошон агар камак ай тараф хучон, мисол вақтои патент надоранд, ана вақтои регистратсияшон тамом шудагиа муҳлатошон, ҳамон ҳисоб меқапан метавонашон ҷарима кунаншон. Да, ки мисол и байнда ваё бисёртар қатъи ваё гап намезананд, қатъи шофир гап мезананд. қатъи шофир гап мезананд. Мисол шумо кадимое ки намехоҳанд возвращение народи нагирифтан, мешавад ки мисол қатъи шумо ҳамсӯҳбат шаванд ва шумо дастгирӣ кунед? Дар дуруни Россия мумкин е қатъишон муомила кардан, ки границаам гузаштанда ям як халиада мақсад. Мисол як как лотарея, баъзе вақтҳое мешавад ки одамои хуб меғалатанд, мешавад муомила кардан, баъзе ва айни ҳол бениҳоят мардум дар мушкилие дучор шуда ва ташвишанд. Тарз дар он доранд ки границада мисол 5-6 сутка мегӯянд ки меистанд. Ҳамин ҳақиқат дора ё не? Дора дига автобусода шидагӣ будагиам бачоне ки мо қатъи ягон бор нашида худонишон надем, мисол ҳамин ширкати мо қатъи хай худо ба шукр рафта омадастем. Ҳамин инам бачаҳо Ташкент, мисол одамои узбекҳо Ташкент мераванд, мегиранд биледаи мошини мо қатъи Хуҷанд. Ана охирон истгоҳш автовокзали Тоҷикистон Душанбе. Яъне шумо охирон истгоҳтон то автовокзали Душанбера сафар мекунед. Ба канали Ройгон Авиа чӣ гуфтан инака? Раҳмат ба канали Ройгон Авиа ки ами ширкатам канали шумода ки мисол ина гуфти хеле тоҷикиш бигирем чашми мардумда кушоде мақсад бинем мисол мардум ки ҳамин кор ҳаста. И дурӯғ нест ки мисол мо дига шидагиам бачаҳо ки дига автобусҳои қазоқҳо қирғизҳо ними раҳ да мардуми моро бурда пафтагӣ да хунукӣ азобан гишна ташна, не ки худо ба шукр мо ҳозир ба ин халира нарасид. Ба монеа дучор нашудем ва халқа то ҷое ки мисол имконият дорем бурда ба ватан мерасонем. 4-5 соата ҷои ҳамин истгоҳи махсусе ки торат мекунанд, намоз мехонанд, авход мехӯранд, чой мехӯранд, ҳамаш ниҳояи раҳода ободе худоро шукр. Як ҷаҳон раҳмат ва ҳамин подписчикои канали Ройгон Авиа хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи шумо акай Рустам ба дуо бошанд. Бениҳоят ман миннатдорам. Агар ҳарчанд мардуми мо ҳеҷ маҳал мо ака дар назари ҳама хуб намешем акай Рустамҷон, но то ҷое ки имкон дорем иншааллоҳ дастгирӣ кардастем. Лично ман барои хизматотон ҳамавақт даст ба дуоем иншааллоҳ. Канали Ройгон Авиа бо шумо. Бародари азиз, чӣ хеле ки мебинед, ман дар автобусҳои Азия Экспресси Тоҷикистон қарор дорам. Рақамҳое ки ман болои экран мемонам, нархи асосиша шумо фақат ба ҳамин рақамҳои болои экран дастрас карда метавонед. 4 октябр яъне 10:5 ҳамаи билетҳо фурӯхтагиаи бародаро имрӯз яъне ба хатсайри Москва Хуҷанд Душанбе автобус сафар мекунад. Дар ҳаққи бародаро дуогӯ бошен. ва инчунин гуфтаниём ки 6 октябр фурсат фаро расид, ҳамон нафарҳое ки мехостанд ки бифаҳманд нархи билет чанд сумае. Бародари азиз, 6 октябрда рейс ҳастай автобуси Азиян Экспресс ба хатсайри Москва Хуҷанд Душанбе, нархиш 10500 бародари азиз. Видеои оянда да дастгиритона нигоҳ мекунем, мебинем, ҳаракат кунед, дастгирӣ кунед, иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки ҳар як рейси ояндара нархоша бугум ба шумо. Ва оянда да иншааллоҳ кӯшиш кардаистам ки нарха арзонтар кунанд. ҳамон нафарое ки яъне шумо дилтон месӯзад ба мардум дар автобус, яъне уққа дилсӯзен, дар комментариҳо гапҳои қабеҳ нанависену, бародаро биёен ай пеш суҳбат мекунем. Шумо уққа шери нар мегиред ихтона, пул мепартоем, дастгирӣ мекунем, бачаҳора ҳамара чикор мекунем, ба самолёт рой мекунем. Ман медонам ки азобай ба автобус рафтани азобай, но ай дасти мо ҳамиқа омад. Ай дасти мо ҳамиқа зур мо расид ки автобусора яъне сартиам ба хатсайри Москва Душанбе. Ва нафарое ки гапҳои қабеҳ менависен дар комментариҳо, бо як бор дигар хоҳиш мекунам, комментария ҷои зурӣ неста, яъне пушти экранда шумо зуритона нишон натен, бихезен биёен ай пеш, яъне шери нар бидантона ай пеш нишон тен. Дар якҷоягӣ суҳбат мекунем, кадимое ки дилсӯзену, кадимое ки дилтон ба мардум месӯза, якҷоя мешем, халқа чикор мекунем, ба самолёт рой мекунем. дар ин ҳолат ман шуморо ҳурмату эҳтиром мекунам ки шумо омаден ва диден автобусора маҳқултон нашид ва аксатон бироварден, билет хариден, мардума ба самолёт рӯй карден. Ман медонам ки билети самолёт қиматай бародаро,
кадамое ки зуруш мераса ба самолёт рафтан ба самолёт равем бародаро. Айни ҳол чӣ хеле ки шумо мебинед ман дар дохили автобусҳои Азия экспрессиум, яъне шумо ба чашми худтон мебинед дар кадом ҳолат қарор дорад. ҷои ручной клад, яъне багаж то 30 килора шумо бесплатно метонед гирен барои худтона, ручной кладтон то 5-7 килора хурданӣ метонед гирен. ва ҳами креслое ки шумо мебинед, яъне дар ҳами креслоҳо мерем бародаро. ай дасти ман чизе ки мебиёяд, чӣ ҳаракате ки кардастам, и барои мардум ай дасти ман ҳамиқа меояд. ва ай дасти кадоме ки боз зиёдтар боз зуртар мебиёяд, бародаро комментария ҷои зури худтона нишон додан нестай. гапи хуб гуфта наметонӣ, гапи бад наза. ва агар уқа дилсӯзи ва уқа мардаки бихе биё бародарҷон суҳбат мекунем, иншаллоҳ кӯшиш мекунем бо ба самолёт роҳӣ кунем халқа. яъне кадамое ки рафтаниам ба ватан иншаллоҳ дастгирӣ мекунем, ба самолёт роҳишон мекунем. ана ира ман мардӣ медонам. гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар кӯру карар нухта нагири мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодаеро бигири мардӣ. бародарҷон мардӣ дар ҳамон ҳолате, яъне ту мардита нишон медиҳӣ ки мебиёй бародар 10 билети самолёт мекунӣ, 10 шаҳри автобус мефурорӣ, самолёт қати рӯӣ мекунӣ. ҳастан бачаҳое ки дар ҳами ҷа мебиёянд, ай пеш суҳбат мекунем, ай пеш суҳбат кардем. бачаҳои клубанд як ҷавон миннатдоргӣ мекунем барои дастгирӣ, яъне ҳастан бачаҳое ки мебиёянд, бачаҳоеро ки мисол касаланд, камбизоатанд ва дар ҳолати ногувор қарор доранд, бародаро пул партофтан самолёт қати рӯӣ кардан, баъзеҳора пул партофтан касалиёра билети автобус гирифтан, кадамоеш ки метонистанд ки зуршон, кадамоеша ки зуршон мераса билети автобус харидорӣ кардан, роҳӣ кардан. ҳастаи хеле нафаро, новаи нафаро дар комментария худшона нишон наметиҳанд. баъзеҳо менависанд ки автобусҳо рақамҳои давлатишон узбекия ё ки қазоқия. бародарои азиз, фақат тоҷико дар дигар миллатҳо кор намекунанд. яъне ин нафарҳоеро ки шумо автобусҳоеро ки мебинед, ин нафарҳо дар ширкати хуҷандтранссервис кор мекунанд, яъне дар ширкати тоҷикӣ кор мекунанд ва мебиёянд шуморо бидан баъзе пеш, яъне пеш бид автобусҳое ки мебурданд раҳбараҳ мардума мефуроварданд. ноҳози ширкат хуҷандтранссервис и дар тоҷикистон қарор дорад. яъне ҳами ширкат чӣ кор мекунад? То тоҷикистона бурда мерасонад. фарқ надорад автобусҳои номерош қазоқӣ бошад ё ки узбекӣ бошад, яъне дар давлат налог меспора ширкат ва халқа бурда ба ватан мерасонад. иншаллоҳ ҳарчанд ки шумо дастгирӣ мекунед, барои лайк подписатсияи шумо ман ягон сум кор намекунам. блогерое ки мисол блогерӣ мекунанд ё ки видео снимат мекунанд, метавонед ки шумо савол битен ки оё дар Федератсияи Россия ай канали YouTube пул метиҳанд ё наметиҳанд. запретит кардагиан ай канали YouTube сум кор кардана. ай рӯзе ки ман ҳамин видеоро кардастам, баъзе нафарҳое ҳастанд ки завис доранд, намедонам дар дурушон чӣ сиёҳие доранд ки фикр мекунанд ки ту мисол дурӯғ мегӯй барои просмотру барои лайк мекунӣ. бародаро лайкам намонен, подписатсиярам кадамоед ки дар ону сиёҳай нак подписатсия. бародарҷон, гапи хуб навишта наметонӣ, гапи бадам нанавис. дар ки ҷое бошӣ набошӣ алло нигаҳбонат боша. ва нафарҳое ки яъне шумо сафар карданен ба Тоҷикистон, ба хатсайри Москва, Хуҷанд, Душанбе рӯзи 6 октябр нархи билеташ 10500 рубл. бародаро, кадамое ки мехоҳед харидорӣ кунед ва ба ватан сафар кунед, ба ҳамин рақамҳое ки болои экран мемонам метавонед ки занг бизанед ва ҷои худтона брон кунед. ба хоҳиши дили шумо самолёта мехоҳед бародарҷон рафтан, самолёта занг бизан, ба самолёт, ба вертолёт рафтанӣ бошӣ, ҳатман кӯшиш мекунем ки шумо да бо вертолёт заказ кунем. автобус ин яъне ман намегӯм ки шумо яъне ранги самолёт истироҳат мекунед, но то ҳадди имкон дар ҳолати хуб қарор доранд автобусҳо, яъне ба нархи дастраса. рақамҳои давлатии автобуса нишон медиҳем ки инчунин рақамҳои давлатиш Тоҷикистон, Азиян экспресс ва бидан автобусҳое ки бо рақамҳои яъне давлатишон Қазоқистон, Узбекистон буд, рафтан, уже баъзеҳош расидан, баъзеҳош раҳ дай. кӯдакҳои майдара бо як бори дига мерасонам ки кӯшиш кунем ки агар возможност дошта бошен, ба самолёт билет бигирем, ба самолёт рӯӣ кунем. модарое ҳастае ки мисол саломатишон хуб нестай, инорам бо мерасонам як бори дига ки кӯшиш кунен, яъне модарора хоҳарора дар ҳолати мисол саломатишон ки хуб нест, ба самолёт равон кунем. бародарои азиз, вақте ки занг мезане, иншаллоҳ кӯшиш мекунем ки то ҷое ки имкон дорум билетҳои самолётам ба нархи дастрас шумодан яъне бирасонам. кадамое ки да маҳқулай, кадамое да ки яъне сабру тоқат дорем барои 4 рӯз дар раҳ рафтан,
марҳамат бародаро дарои автобус кушода метонем биёен бо ба чашми хитон бубинем. нафарое ки бедокументен бо як бор дига гуфтаниём ки хубтар мешава возвращение народина гирен. агар возвращение народина намехоҳем гирифтан қатитон 5000 бигирем бародаро то ҷои зуршон мераса водитело дастгирӣ мекунанд далшона хитон мисол гап мезанед суҳбат мекунед рафтан мегиред шуморо ягон кас маъна намекунад ва дар граница бо як бор дига мерасонум ки яъне шумо мефроен границаро мегзарен хитон ба почоҳотон печаторо дар паспортотон мезананд ва далши чӣ кор мекунед далши бо автобуса мешинен бо сафартона давом метиҳед. در بیابان مثل شعرو در سفر مردانه باش شیوهی مردی نداری مثل زن در خانه باش